салом ба нафароне ки наварҳои моро дар сомонаҳои иҷтимоии мо ва сомонаҳои иҷтимоии далери эмомалӣ мебинанд. Хуб чанд рӯз пештар ваъда дода будем ки як суҳбате ки дар он суҳбат фақат суолҳои бинандагонро ман ба далери эмомалӣ пешниҳод мекунам ваъда дода будем ва имрӯз ин суҳбатро хуб сабт мекунем. Пеш аз оне ки суҳбатро сабт мекунем, мехоҳам аз онҳое ки дар ҳаққи ман ва дар ҳаққи далер дуо карданд ва барои мо суханҳои хуб гуфтанд як сипос бигӯям. Ҳамчунин суоли як нафареро ки бисёр хоҳиш кард, як нафареро ки ман барояш 800 хат шеър нависам, ин саҳар гуфт ки саволи маро мерасонӣ ва дар ҳаққиш гуфт ба дуо ҳастем. саломат бошанд. метавонем фаҳмем ки аст? Не. хуб баъди камера метавонем бигем? Бале, фаҳмо. ҳатман метавонам бигӯм баъди камера. хуб, мерем. хуб, суоли якум. хуб, биё далел пеш аз ин ки ман суолҳоро медиҳам, мехоҳам чизе агар гуфтанӣ бошӣ. аввал ма одат кардагим бе қайчӣ кати намедонам худат қайчӣ мекунӣ амара. дуруд бародари азиз ки мебинед моро, ба ҳарфҳои Завқибек бародари азиз ҳамроҳ ҳастам. Сипос ки саҳифаҳои моро пайгирӣ мекунед ва Завқибек бародари азиз мара дар ҳолати телевизион даровардааст. Дига ман бояд қола бивисам, гап занам, бахшиш. Қайчӣ намекунед ҳамҷош? не, қолаби телевизион нест. Дар телевизиони хеле саволҳоро дар ин 100 соли ахир шояд ба як мусоҳиб наметан. Ин аниқ аст. хуб, рафтем. хуб, суоли якум. Умар Қурбонов ду савол навистааст. Якум савол, хуб, барои чӣ дар Тоҷикистон коррупсия бисёр аст ва барои аз байн рафтанаш чӣ бояд кард? Боз гуфтааст. Суоли дуюмаш ки чӣ хеле ки мо медонем қисми зиёди буҷети моро пули маблағи муҳоҷирон ташкил мекунад, вале гуфтааст ки барои чӣ ҳукумат барои муҳоҷирон ҳеҷ кори намекунад? кӯтоҳ ба ҷавоб. фикри шумо чӣ бояд кард? Танҳо фикрам мехоҳам пеш аз оне ки ба саволҳо ҷавоб бигӯем, кӯтоҳ ҷавоб диҳем, барое ки хеле зиёданд саволҳо. мо агар ҳама ин саволҳоро масалан агар як дақиқаи ҳам ҷавоб бидиҳем, бештар аз 2 соат мешавад, чун дар инҷа беш аз 120 суол аст. хуб, дар мавриди пора кӯтоҳ мегӯям ки дар кишварҳои собиқи шӯравӣ аз байн бурдани пора намунаи олитаринаш Гурҷистон аст, ки он таҷрибаро мо бояд амалӣ кунем. Дигар роҳ нест. фикр мекунам ки таҷрибаи Гурҷистона меомӯзам бачаҳо чӣ аст. ҳарфи зиёд намезанем дигар. Дар мавриди муҳоҷирон бояд ман ақаллан сухангӯи вазорати меҳнат ва муҳоҷират мешидам ки бояд ин ҷавоба медодам ки чаро дар мавриди муҳоҷирон ҳукумат чизе намегӯяд ё барномаҳо нест ё намедонам барномаҳои телевизионӣ каман намедонам. яъне ман як рӯзноманигори озоде ҳастам ки наметавонам ҷавоби дақиқ диҳам. барои ин Бавария Дормунд навистааст ки акаи далер дар як навори ютуб касоне ки бозор собиро барои шеърҳои зидди динияш суханҳое ки шайтон ҷуръати гуфтани онро надорад танқид карданд. хуб, шумо инҳоро ифротӣ гуфтед дар кадом як навор? ман мегӯям ки мусулмон магар дифоъ аз муқаддасоти динӣ гуфтааст, аз эътиқоди динӣ ифротгароист? ман фикр мекунам ки мусулмонтар аз бозор собир шояд дар байни шоираи мо дигар мусалмоне набуд. ҳоле баъди ҷавоби ман ҳар чизе мегӯяд намегӯяд, вале бозор собир буд ки ин миллата бедор кард. бозор собир буд ки насли аз 40 поин ин миллата тарбия кард бо шеърҳои ватандӯстонашу патриотишу худшиносиш. ислом барои ман ҳамин аст, худшиносӣ аст. Пабло Эскобаро нома бин як барнома кунед мегӯяд ва исбот кунед ки дар Тоҷикистон коратон бепора буд намешавад. яъне мо барнома кунем. ман чандин видеогузоришҳо то имрӯз таҳия карда шудам аз шаҳру ноҳияҳо ва мардум худаш ина мусоҳиба дода истоданд. ва ҳоле ки агар мо дар вазъияте ки мардум бепора кора буд мекунанд, ина бачаҳои агенти зидди фасод карда истоданд ва даҳҳо далелу видео доранд ки шурӯъ карда аз муаллими оддӣ то раиси шаҳру ноҳияро зери дурбиншон меоранд ва нишон метиҳанд ки яъне бепора дар Тоҷикистон кор буд намешавад. ина бачаҳои зидди фасод худашон карда истоданд. хуб, ин бародар ҷҳ гого тараф камера нигоҳ кун бубинад. хуб, ҷҳ ном дорад ин бародар. навистааст ки метавонед ҳар моҳ бо доллар як масъалаи муҳимро разбор кунед. навистааст ман медонам воқеан разбор барои чӣ разбор кунем? баҳса дар назар дорад. бале, баҳс кунед. барномае ки тайёр кардани кадрҳои ҷавон дар назар дорад ки чӣ бояд кард ки яъне кадрҳои ҷавон инҳоро дастгирӣ кунанд. ин барнома кунед ки нишон диҳед ки кадрҳои ҷавон бояд дастгирӣ шаванд. фикр мекунам ки мо бояд музди маошро боло кунем, тамом дига аз ин беҳтар дастгирӣ намешавад барои кадрҳои ҷавон. хуб, Фирдавс мегӯяд мо муҳоҷирон аз Русия мехоҳем ки шумо як телевизион кунед ва мушкилию шикоятҳои моро ҳамҷо пешниҳод кунем. кори телевизиона мо карда истодаем аллакай ва дар алоҳидагӣ масалан бародар Завқибек дар саҳифаи худаш, акаи Абдусаттор, акаи Абдулазиз, ман ва дигар дӯсту бародаро ҳама корҳои худшона карда истанд. шарт нест ки мо дар сари як телевизион ҷамъ шудем. барои реализоват кардани идея барои амалӣ кардани идеяи телевизион маблағгузорӣ лозим аст. хуб, Парвиз Муҳаммадов гуфта шумо боре ҳам ба ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ рафтед. агар нарафтед хоҳиш мекунам то ба ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ рафта ба ҷамоати Иттифоқ собиқи колхози Озорбойҷон
бовар кунед дар ҷамоати мо бениҳоят аҳолинишин зиёд аст, вале касе нест ки ҳамун роҳи 8 километрро таъмир кунад. Ман ба боварӣ гуфта метавонам ки ҳукумати ҷумҳурӣ барои ин роҳ маблағ ҷудо кардааст, вале раиси ноҳия намедонам дар куҷо сафар мекарда бошад, сарфаш мекарда бошад. Умедворам рафта аз ҳолу ҳамин аҳволи хуб мардуми ҷамоати иттифоқи ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ навор мекунед. Ин хоҳиш кардааст. кӯтоҳ мегӯям ки ҳамин сафарҳое ки ман карда истам ба шаҳру ноҳия ҳатман Абдурахмони Ҷомиам дар нақшам ҳаст, вале аз таҷрибае ки дар Ворух ва дар Понғози Ашт ман дидам, мегӯям бачаҳо давраи ҳукумати шӯравӣ дигар пош хӯрд, тамом нест. ҳукумати шӯравӣ буд ки то пушти дари моро роҳамонро мунфарш мекард, обмон мегузаронад. Давраи демократия албатта ки мо барои роҳу об маблағ метиҳем, буҷет ҳаст, вале худамон агар маблағ дорем бояд бикунем ира. бо таҷрибае ки дар Ворух ва ман дар Понғоз дидам, соҳибкорон мардум худашон то охирин хонара мунфарш карданд. беҳтарин. Хуб, субҳон ин ҳамун масъалае ҳаст ки бубин далер мо худ чанд бор дар ин бора маслиҳат кардем ки хуб дар дохил як каналҳое карда бошем. Ин ҳамин бародарам хеле навистааст ки масалан аз сабаби набудани ҳамин гуна рӯзноманигорон дар дохили кишвар ки дарди мардума тариқи барномаҳои онлайнӣ мешунаванд, мо надорем гуфтааст. хуб намуна мо дар Тоҷикистон гуфтааст хеле журналисте надорем ки як барномаи онлайнӣ ташкил кунад ва аз ҳамин сабаб гуфтааст мардум мераванд ба саҳифаи мухолифон. хуб, шумо дар назар надоред гуфта ки ҳамин чунин як барнома кунед ва як поинтар гуфтааст агар шумо воқеан маблағ агар барои шумо маблағ лозим бошад, мо барои техникаш масалан ин шароитро барои шумо муҳайё мекунем. фикр мекунам ки барои YouTube онқадр маблағи зиёде ҳам лозим нест. Ҳамин як телефони хубтар, дута дастгоҳи нур ва як садо, ки то ин ҳад худоро шукр маблағ дорем ҳоли мо, вале барои ташкили барномаҳои мустақими онлайнӣ ҳоли ҳозир ман нақша ният надорам. фикр мекунам ки барои 1 сол 2 соли оянда мо барномаҳои сабтимонро пешниҳод кунем беҳтар аст. хуб, Тоҷикистон душанбе гуфтааст ки як гурӯҳи корӣ иборат аз 3-10 нафар рӯзноманигор ташкил кунем ва ба президент саволҳои глобалиро пешниҳод кунем. хуб, хадамоти матбуотии президенти кишвар дар саҳифаи фейсбуки, YouTube ҳама ҷо фаъол аст. кошки чунин як нишасте ташкил мешуд ва мо журналистҳои мустақил иштирок мекардем. орзуи манам ҳаст. Алишер Таваккалов гуфтааст ки шумо дар калимаҳо дар суҳбатотон калимаҳои русӣ истифода мекунед, яъне шарҳ намедиҳед? бе кӯтоҳ мегӯям ки мо забони дар суҳбат мо калимаҳои арабӣ истифода мекунем, дар суҳбат мо калимаҳои туркӣ, узбекӣ истифода мекунем, дар суҳбат мо калимаҳои русӣ истифода мекунем. мо мехоҳем намехоҳем компютер мегем дигар, мехоҳем намехоҳем камера зиёдтар мегем. яъне баъзан калимаву вожаҳое ҳаст ки ин байналмилал аст ва мо бояд ӯро истифода барем, дигар роҳи халосӣ нест аз ино. Фарух Мирзоев мегӯяд ки ҳамин наворҳое ки шумо аз проблемаҳои мардум мекунед оқибаташ ба хубӣ анҷом меёбад ё не? вазифаи мани журналист гуфтани дарду доғу мушкили мардум аст. ин ки баъд аз он мақомот ё ки вазорату идораҳои дахлдор то куҷо ҳал мекунанд намекунанд, ин масъулияти онҳо аст дигар. хуб, ҳаким савол медиҳад, аввал мегӯяд ассалому алайкум, кай Тоҷикистон яке аз давлатҳои пешрафта мешавад? ҳар вақте ки насли асли поёни мо ба худшиносӣ мерасад. хуб, Ҳабиби Алӣ мегӯяд ки дар масъалаи мактаб бисёр муаллиму муаллимаҳо равиши дарсияшон омӯзанда нест гуфта, масалан як гапа 10 бор мегӯянд, талабаҳо намефаҳманд. Барои аксари омӯзгорон муҳим нест ки хуб дар чӣ масъала дарс мегӯянд. Яъне дарс мегӯянд муаллимонро мегӯяд ки дарс мегӯянд, вале ҳамун радикалчка дарс медиҳанд. Муҳим нест ки хонанда гапи онҳоро мефаҳмад ё не. Ба фикри шумо ҳамин тарзи системаи маориф дуруст аст ё не дарсдиҳӣ? ман 10 соли охир даъво мекунам ки системаи таълими мо бояд системаи амрикоӣ шавад. бача баъд аз 4-5 синф интихоб кунад касбу кору вазифаи ояндааша ва агар вай ба самти иқтисод меравад, барои вай дигар забону адабиёт муҳим дар он синфи 3-4 бимонад, биравад ба самти иқтисод ё ба самти фанҳои гуманитарӣ меравад ин тараф. хулоса бояд интихоб шавад дигар. то ахир мо бояд устод Рудакиро ки математика баробар нахонем. Журналист Тиҷӣ, як нафар бо номи журналист Тиҷӣ мегӯяд далели шуҷоъ барои пешравии ҳукумат чӣ пешниҳод дорад? Дуюм саволаш мегӯяд журналистика журналист дар ҷомеа айни ҳол ба чӣ кор машғул аст? хуб, фикр мекунам ки ба мо озодии баёна дар сатҳи лозимӣ баргардонанд. пешниҳодам ба бародарое ки дар сатҳи ҳукуматӣ кор мекунанд. ва дуюм, журналистика ва журналист ин шабу рӯз аз пушти вазифаи худ ҳаст. касе зиёдтар, касе камтар, касе дар журналистикаи зард, касе дар журналистикаи воқеӣ аз пайи кори худашон ҳастанд бачаҳо. Қодирӣ, как обстоят дела нашего героя по поводу её паспорта? метавонам ҷавоб натиҳам ба ин суол. ба он чизе ки ман мехостам ҳал шуд, тамом. саволи ман чунин аст, ба далели Эмомалӣ чаро ин қадар вақт хомӯш будед? Сабаб чӣ шуд ки шумо ҳақиқати зиндагии мардумро ошкор кардед ва доимо дунболи ҳақиқат ҳастед? дар ин чӣ сир аст? Ин ягон сир аст ки шумо ин қадар сол хомӯш будед, ин сол сар кард?
не ба назараш чунин намудааст? фикр мекунам шумо маро наошинохтед. хушбахтона мо аз соли 2013 дар радио имрӯз кор мекардем, дар барномаҳои таҳлилӣ будем. аз ҳамон вақт дар рӯзномаи имрӯз нюс менавистем, ҳама хел мавзӯи бисёр муҳимро матраҳ мекардем. хуб дар ютуб дидем ки мо қадамҳои устуворро бояд дар ютуб бимонем, ба ҳамин хотир шумо наошинохтед, вале аз 2019 ман дар саҳифаи ютуб ҳастам. номуш Сам Душ аст, мега ки тақдири он нафаре ки мағозаашро чапа карданд чӣ шуд? бародар баъд аз соли нав ба ман занг зад, гуфт ки ба манфиати мо ҳал шуд, маблағе ки мехостам гирифтам ва ҳатто метавонед видеоро бандед. ман дигар розиам аз коре ки шумо кардед, вале ман гуфтам ки бо иҷоза ин видео меистад дигар рӯшан. хуб дигар гуфт ки ба хотире ки ман дигар ҳар ҷо ки мерам маро мешиносанд, мегӯянд ака проблема чӣ шуд. аз ин гуфт хаста шудам. хулоса бародар гуфт ки ба манфиати онҳо ҳал шудааст. хуб Усмон савол медиҳад, мега ки ассалому алайкум, ҳал мега бига оё далел ба ин корҳояш дарди дили худашро мегӯяд ё аз мардумро? ҳарду. манам узви ин мардумам. хуб суолдиҳанда Насим Тилоев аст, мегӯяд ки аз мушкилоти сарҳад ва аз ворух чаро намегӯед? Намедонам аз кадом мушкилот чӣ мегӯяд, чун мо дар он рӯзаи қариб як ҳафта баъд дар он ҷо будем ва аз мушкилиҳошам хеле сахт гуфтем, не? кӯтоҳ мегӯям ки мо бо бародар Завқибек дар он ҷо будем, як филмам гирифтем бо номи Сулҳ Тинштик ва Завқибек бародарам бо сабку услуби хоси худаш видеоҳои бисёр дошт. дар саҳифаҳои мо ворид шед бубинед. ва ҳамин 2 рӯз пеш ман аз ворух омадам, видеогузоришҳои алоҳида дорам дар саҳифаам, интизор бошед. хуб Ягуар мегӯяд ки чӣ бояд кард то Тоҷикистон дар 30 сол мисли Сингапур як давлати пешрафта шавад? ба насли аз 40 сола поини ин миллат боварӣ кунед, имконияти шароит фароҳам биёред ки мо кор кунем. Тамом. Аҳлол Хориқов мегӯяд ки чаро аз деҳаи уртабузи ҷамоати шаҳрораи шаҳри Ҳисор барнома намекунед ки як деҳаи калон оби ошомиданӣ надоранд? чаро мардуми ин деҳа худашон видео сабт карда дар шабакаҳои иҷтимоӣ намемонанд, то ин ки барои мо замина шавад ки мо рафта бубинем ки унҷо чӣ шароит дорад. ман бисёр мехоҳам ки имрӯз журналистикаи шаҳрвандӣ рушд кунад ва ҳар шаҳрванд худаш аз проблемаи худаш аввалтар аз ҳама дар шабакаи иҷтимоӣ видео монад, акс монад, 4 ҷумла бинависад, то ин ки мо бифаҳмем ки дар он ҷо чӣ воқеият аст. Депутат суол додааст? Номуш депутат аст? Бибин депутат ман ҳамин номода аҷиб хурсанд шудастам. Пабло Эскобар. бале, депутат суоли хуб додааст. ин суоли сахт ҳам надодааст. хуб муваффақиятро дар чӣ мебинед? аз далел муваффақиятро дар чӣ мебинед? дар кори дӯстдоштатон машғул шавем, ман бовар дорам ки ҳатман муваффақ мешавем. Аминҷони Нишон ном дорад ин суолдиҳанда, мегӯяд ки ман дар зери видеои сафари Данғараи Якаи Далер комментария гузоштам ки он ҷо зиёда аз 120 лайк гирифтааст. ман дар он комментариям аз Якаи Далер хоҳиш кардам ки ягон барномаи интернетӣ ташкил кунанд ки мо бо ӯ аз ғарибӣ дар пиёнаи эфирӣ суҳбат кунем, гуфтааст. фикри худро бигӯем. чаро Якаи Далер ба мо ҷавоб намедиҳад ё ин ки барои чӣ бинандагонаш ба эфир намебарад? Илтимос ҳамин хуб чаро ба эфир набарад ва ин комментарияи маро чаро надидааст? кӯтоҳ мегӯям ки ман дар як муроҷиатон дар саҳифаи худам гуфтам ки ба аксари комментҳо ман таваҷҷӯҳ намекунам мутаассифона, чун вақти зиёд меравад барои хондани комментҳо, ҳарчанд он ҷо баъзан мавзӯъҳои бисёр ҷолиб матраҳ мешавад. барам хоҳиш мекунам аз ҳамин ҷо бор дигар ки минбаъд мехоҳем ки ба ман ҳар муроҷиате доред дар саҳифаи фейсбукиам Далер Эмомалӣ бинависед, ман ба ҳама номаҳои шумо дар фейсбук ҷавоб медиҳам. барномаи онлайниро аллакай ҷавобша болотар гирифтед бародари. ҳабиби Алӣ мегӯяд роҳи наҷот аз ғарибӣ дар чист? корхонаҳои зиёди истеҳсолӣ дар воқеӣ, чӣ гуна ки президенти кишвар худашонам гуфтанд, корхонаҳои дуруғин накушем, корхонаҳое кушем ки воқеан фаъол шаванд. мутаассифона имрӯз мо даҳҳо корхонаҳое дорем ки баъд аз ба фаъолият шурӯъ кардан баъд аз 1 сол 2 сол аз кор мемонанд. ҳақиқати Тоҷикистон гуфтааст ки чаро далер аз кори телевизионҳои давлатӣ аз кори телевизионҳо гуфтааст барои ислоҳ шудан эрод намегирад, дар ҳоле ки тамоми рекламаи онҳо ба забони русӣ аст. гуфтааст як қисмаш. оё далер телевизион тамошо намекунад? гапи рост гуфтааст. 2-3 соли охир телевизион кам тамошо мекунам ва агар тамошоам мекунам чанде аз шабакаҳои форсизабона мисли BBC, мисли чиз Тулу, хуб чанд ҷемои эронӣ, инҳоро тамошо мекунам. дар мавриди баҳси телевизионҳо ман зиёд гуфтам. то 2 сол пеш инқадар телевизиони синаморо нақд мекардам, ба самти худам наздик буд ки дигар бас кардам, чун он тараф девор аст. хуб Саид мегӯяд Акаи Далер ба шаҳри Ваҳдат деҳаи Навобод кай меоед? мардум шуморо интизоранд. аз Ваҳдат инқадр зиёд мегӯянд, шояд наздиктарин рӯзнома аввалтар аз ҳама ба Ваҳдат дорам, чун наздик аст, харҷи камам дорад ва вақти кам мегирад. ҳатман ба Ваҳдат меҳмон мешавем насиб. Сафархон Сулаймонов мегӯяд ки шумо чӣ фикр доред маоши минор дар Тоҷикистон аз 600 то 1,5 сомонӣ аст? хуб 5 сол донишгоҳ хонда ҳамин маош кифоя мекунад? барои ин ман бояд депутат бошам ки ҷавоб диҳам. депутатҳо ҷавоб диҳам барои ин суол. Исмоил Сангинов мегӯяд ки салому алайкум хайр фалон.
аз далер суол кунед ки ӯро ба шуъбаи милитсия бурдаанд, фақат росташро гӯяд, то бо дигарон фаҳмо бошад ки озодии сухан чӣ андоза дар Тоҷикистон вуҷуд дорад. як бор баъд аз гузориши мустақиме ки дар мавриди маршировкаҳои ҷашни истиқлолият буд, мо рафтем шуъбаи милисияи ноҳияи Сино. дар ҳамҷа гуфтам ки бачаҳо хеле хуб дар сатҳи профессионалӣ муносибат карданд, ягон мушкил нашуд, ҳамон лаҳза ҷавоб доданд. хоб боз кадом шуъбаи милитсия дигар ҷиддӣ мегӯм, дигар ҳеҷ ҷоз шуъбаи милисия не. хоб сари раҳ агар кадом корманди пулис бубинад, баъд аз оне ки мешиносад ё ки ҳуҷҷат пешниҳод мекунад, мегӯяд бародар роҳи сафед барори кор тамом. қосим суол медиҳад ки кай далер шумо боре мехостед ки президент шавед, як дуюм иншоалло шуден, чӣ кор хоҳед кард? ҳеҷ вақт дар ин бора фикр накардам. мехоҳам як ҳунарманд, мехоҳам як коргардони синемо, мехоҳам як журналист бимонам. Тамом дар ин се самте ки оли кор кардистам. 4 мисра суруди устод Одина Ҳошим Кӯҳандиёро сарояд ва гӯяд ки чӣ маъне дорад. Ман чизе нафаҳмидам. кӯҳандиёро диёр ёро дил аз ту кандан, вале натонам. агар гурезам куҷо гурезам, агар бимонам куҷо бимонам. фикр мекунам хеле содда аст, ҳамаш фаҳмонда шудааст ки аз ин ватан мо мехоҳем фирор кардан, ки мутаассифона имрӯз гурӯҳ фирор карда истодааст. то куҷо ва агар инҷа бимонем дар чӣ шароит ва дар куҷо бимонем, ҳамаш фаҳмо аст дигар. Дар кӯча мемонем? бале. беҳтарин. Тилло Урунов суол медиҳад ки чаро аз ҳоли мактабҳо барнома намекунед? вой инқадар ман ҳар шаҳру ноҳие ки мерам инқадр аз мактабҳо гуфтаистам, ҳам аз мактабҳое ки тоза бунёд кардаистем дар сатҳи олӣ, ҳам аз мактабҳое ки инқадр проблем дорад ки ҳатто дар фасли зимистон ҳезум надорад. аз ҳар душ гуфта истодаем. муаззам Қодиров суол додааст ки хуб ман шумо акай Абдусаттор чаро барномаҳои боз ҳамон суол ки барномаҳои онлайнӣ намекунед, то мардум дар ҷо дарди дилашонро бигӯянд? ҳамин шакле ки аз бародар Завқибек пеш гирифт бисёр оли аст. суолҳотона минбаъд мефиристем, чӣ хеле ки акай Абдусатторам карда буд ва мо ба таври сабтӣ ҷавоб медиҳем. Билол суол медиҳад чаро бо блогерони тоҷик суҳбат намегузаронед бе қайчӣ? барои мисол Диловар Сафаров худ ин суол пештар дода гишад. дирӯз буд ки шумо мисол навори суҳбат мехоҳед, Диловар монде. акай орзу бардин сабур, мо рӯи ҳақиқии онҳоро мехоҳем дид. мақсад аз суҳбат чаро онҳо аз камбудиҳои миллат сухан намегӯянд, фақат нуқта мондааст, намедонам як бор аз гап меравад. хоб гап сари ин ки чаро бояд ҳамеша як кас, яъне чаро бояд ҳама аз камбудиҳо бигӯяд? касе дар самту роҳи худаш муваффақ аст, яъне касе дар самти гуфтани камбудиҳо, касе дар самти инъикоси зиндагии як қаҳрамон чеҳраи имрӯзи миллат. шарт нест ки ҳама бояд аз камбудиҳо бигӯяд. масалан ман бо Диловар суҳбат кардам, ӯ ҷиддӣ рӯйрост гуфт ки ман бачаи самти сиёсат нестам, намехоҳам дар мавзӯи сиёсӣ назар бидиҳам. ё бародар Орзу ҳам имрӯз бародар Орзу дар кушодани чеҳраҳое ки миёни миллат обрӯ доранд хеле муваффақ аст. мардум ҳам аз дохил дардаша бароварда мегӯяд. шарт нест ки ҳама мавзӯи сиёсиву камбудӣ. суолди Иззат Амон ном дорад. як суол далер аз чӣ ва ё аз кӣ метарсад? ҳамеша аз худо метарсам ва аз туҳмат. аз ин ду чиз сахт метарсам. хуб Умар Усмонов ном дорад. гуфтад саволи ман чунин аст: оё метавонем бигӯем мардуми тоҷик чоплус аст ё ин ки тарсу? агар ҳарду ин савол зикр шуда набошад, мардум пас чаро аз ҳаққи худ дифоъ намекунанд? ташаккур зиёд. баъдан саволи серо интихоб мекунем. саволи се надорад, ин давомаш мехоҳам. ба фикрам ки ҳамин бародар худаш ҳар нафаре ки аст тоҷик аст навишт. яъне худат то ӯ вақте ки як тоҷик дар рӯи замин аз ҳаққи худаш дифоъ мекунад, даъво мекунад, пас ин миллата намешуда ба кулли чоплусу тарсу гуфт. хуб Ализ Калмара гуфтааст: ман хоҳиш мекунам, суол надорам, ки далер ҳарчи зудтар шогирд тайёр кунад. вау мо худамон оз шогирдем. мо худмон шогирдем оли. ман саволҳоро камтарин хеле хуб мазмунан медиҳам. чаро мардуми мо аз гуфтани ҳақиқат метарсанд, аз худо наметарсанд, аз чор порахӯр метарсанд ки ҳақиқаташо набуданд? то ин ҳад ба рӯи миллат, то ин ҳад ба рӯи мардум давидан кори дурусте нест. садҳо видео дорам ман ва бародар Завқибек ва дигароам ки ҳастанд бародаро, хоҳаро, модарои азиз ки аз гуфтани проблема наметарсанд, аз гуфтани ҳақиқатам наметарсанд. ҳастанд ин хел нафаро. Сабр талх аст. суолаш чунин аст. баъди салом гуфтааст ки чаро ширкати Айрес аз хуб буҷаи кишвар озод аст? ин аз буҷа гуфта намечунад, шояд аз андоз дар назар дорад. барои ин боз ман мегӯям ки ман бояд депутат мешудам ки ба ин суол ҷавоб медодам. муҳтарам депутатҳо бояд ҷавоб диҳанд. хуб салом, як барнома ин Парвиз ном дорад. хуб салом, як барномаи боз ҳамон ки онлайнӣ мекардед. ин нафар бо далер гуфтааст як барномаи онлайнӣ мекард, хуб мешуд. Парвиз будааст аз шаҳри Тюмени, Русия. ялакай бори панҷум аст. ҳақиқати талх ном дорад. хуб мегӯяд ки мехоҳам, хуб салом мегӯяд, баъд мегӯяд ки мехоҳам далер ба шаҳри Панҷакент ҷамоати моғиён биравад. мо на роҳ дорем, на об, мисли ғулом зиндагӣ дорем. заводи тилло, худаш заводе дар назар дорад, завор навистааст. заводи тилло дуоба дорем, не ки мо гадоем.
бардораи азиз, худатон навор бигиред, акс бигиред, бинависед аз проблематон. Имрӯз журналистикаи шаҳрвандӣ дар дунё рушд кардааст. Хоҳиш мекунам. Мо албатта мерем дар нақша сафар мекунем ба Панҷакӣ. хуб ин нафар Бале. ном дорад нависааст ки далер аз шумо хоҳиш ноҳияи ёвон ҷамоати Ҳасайн Ҳусейн равед ва танҳо бо мардуми камбизоат гап занед. Ҷойҳои ифлосро видео кунед. Мо ба ин savol ҷавоб додем аллакай дар сурати Панҷакент. хуб агар Ҳабиби Алӣ гуфтааст дар Тоҷикистон агар корат ба суд афтад, суд тарафи одами пулдорро мегирад, барое ки медонад натиҷаша. Роҳи ҳалли ин масъаларо дар чӣ мебинед? Оё шумо розӣ ҳастед ба ин гап ки яъне суд ман бо ин гап 100% розиам, чун ба хотире ки қариб ҳамасола ҳаст ки президенти кишвар ин ё он судяро худаш интихоб мекунад ва худаш боз бо далели порахӯрӣ ва бо далели ба шаъну шарафи судя лакнат овардан аз кор озод мекунад. Яъне ин ягон ҷои пӯшидааш нест ки судяҳои мо мутаассифона ба пора корбуд мекунанд. Фарҳод Табаров мегӯяд, агар як дар ин суолаш шояд рабт дорад ба он навори пешинаи мо ки мо гуфтем далер аз журналистика меравад ва нуқта монда гуфтааст ки хуб агар як далери дигар мерафт ҳеҷ гап набуд, вале вақте ки далер меравад бидонед ҳазорон далерҳои ҷасур гуфтааст рафтааст. Яъне агар ҳар далери дигарам меравад бигзор биравад, вале далер бояд наравад. Мо аз журналистика нарафтем, мо корро дар радио Ватан баҳс кардем бо хоҳиши худам, бо 100% мегам. хуб Салам Перс гуфтааст ки кай далер бо Каримов Раҳим бо тахаллуси мулло Абдурраҳими Кулобӣ мешавад дар оянда? Дар нақшам буд, дар фикраш ҳастам. Агар он тараф розӣ бошад, кӯшиш мекунем ки суҳбат кунем. Ҳақпарвар гуфтааст бо ҳамон гап ки далер худаш гуфтааст прямой эфир кунад, онлайнӣ суҳбат кунад, мо дар он ҷо дарди дилмона бигем. Бо ҳамоне ки Бале, мо ҷавобо нагуфтем аллакай. Хоҳиш мекунам дар саҳифаи фейсбукии ман бинависед дарду мушкиле ки доред, мо дар барномаи сабтӣ пешниҳод хуб ин як нафар дигар номаш Сешере Фир 6 аст. Гуфтааст ки хуб далери молӣ ба рӯзноманигару ҷавон як тавсия бидиҳад. ҳеҷ вақт аз гуфтани ҳақиқат рӯ нагардонед ва дар таъмини зиндагии иқтисодитонам фикр кунед. Амидов мегӯяд ки мо чӣ кор кунем ки монополия аз байн биравад, ҳама чи арзон шавад? Илтимос ҷавоб дидем. бубин бародар, баъзан суолҳое ҳаст ки наметавонад як журналист ҷавоб дад, вале агар бигӯӣ ки фикри худата бигӯ, фикри худата мегӯй. Ман барои хуб саволо медиҳам, хуб далер метавонӣ ҷавоб бидиҳӣ, надиҳӣ, барое ки фардо ино ки комент нависанд нагӯянд ки саволи мо дода нашуд. кӯтоҳ мегӯям ки бародар азиз, барои ин ман корманди агентии зидди фасод ақаллан бошам ё корманди чи аст монополия дорем ку зидди инҳисор, унҷа бояд бошам ки ба ин суол ҷавоб Хуб диҳам. инша Меҳроб Ҳайдаров аст. Инам савол ба ҳамон аст ки барои чӣ билет 5-6 ҳазор сомон аст? Гуфтааст 5-6 ҳазор сомон аст. Хуб чаро чунин аст? чаро шумо аз ҳамун ширкате ки 4-5 ҳазор сомон аст чипта мехарен? Аз ширкате харем ки ширкатҳои русӣ, ҳарчанд бадбахтона буҷети мо маблағи мо ба ширкати хориҷӣ мерад, вале аз ҳамон арзонош харед. роҳи Узбекистон боз аст, бо 100 сомон метавонем то Душанбе биёем. Нахарем. Ширкат маҷбур мешавад арзон мекунад.